дар масъалаи оилаву оиладорӣ, дар масъалаи пош хӯрдан яъне вайрон шудани оилаҳои ҷавон, ман ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки аввал мехоҳам дар бораи худи мутафаккир Карл Маркс гӯям, ки ва як сухани аҷоиб овардагӣ буд, ки навишта буд, ки шарт нест, ки мо физик, химик ё математикӣ бузург шавем, вале оиларо бунёд кардан, қонунҳои ӯро идора кардан шарт ва заруру ҳатмӣ мебошад. барои ҳамин оила ҳам як ачае, ки хурди ҷомеа ба ҳисоб меравад. оила тамоми бурду бохт шахсияти одам асосан дар оила ташаккул меёбад, рушд меёбад ва такомул меёбад ва бисёр чизҳоро аз оила ба худ мегирад. бисёр вақт дар омор, тадқиқотҳои оморӣ нишон доданд, ки оилаҳо вақте ки ҷавон вай мекунанд, оиларо барпо мекунанд, бисёртар дар соли якум ба дуюми ҳаёт тадқиқотҳои оморӣ нишон доданд, ки ҷудошавӣ зиёд аст. ин аз кадом лиҳоз аст? Якум аст, ки он дар бораи худи оила чӣ буданд, тартиботи зисту зиндагонӣ дар оила мутобиқат шудан, дар он ҷо одат кардан ба онҳо мушкилӣ меорад. шахсони нав дар оила тарзи муомила ва муоширатро надонистан. барои ҳамин пошхӯрӣ яъне ҷудошавии оилаҳо дар ҷомеаи мо соли якум ва дуюми ҳаёт зиёдтар ба назар мерасанд. ба ғайр аз ин дар соли панҷум ва соли даҳум, дар ҳамин се давра ҷудошавии оилаҳо зиёдтар ба чашм мерасанд. албатта бисёриҳо вай мекунанд аз саросимагӣ, аз надонистани оқибати ҷудошавӣ, ки дар вақти ҷудошавии оила ҳам давлат ва ҳам худи ҳамон зан ва шавҳар ва худи ҳамон оила зарари ҷиддӣ мебинад. агар кӯдак дошта бошад, кӯдакон ҳам зарар мебинанд, яъне ки яктарафа ба ташаккул меёбанд. оила ки нопурра шуд, дар он қонуниятҳо вайрон мешавад, муомила муносибатҳо вайрон мешавад. дар масъалаи ҳамин оила ман ҳаминро таъкид карданӣ ҳастам, ки бояд ки падару модар фарзандонро аз хурдсолӣ сар карда, бояд ки дар рӯҳияи оилаву оиладорӣ, тарзи рӯзгордорӣ, пухту паз, ҳунармандӣ, омода кардани ё ки пешвоз гирифтани меҳмон тайёр бошад. барои ин таҷрибаи калони модар даркор аст. агар беҳуда намегӯянд, ки модар чӣ гуна, духтар намона. чӣ қадаре ки модарон агар худашон тарзи рӯзгордорӣ, ҳаёти оилавиро агар хуб сарриштаю сарфакорӣ карда тавонанд, беиҷозат, бо маслиҳат агар сару кор гиранд, албатта пошхӯрии онҳо низ, пошхӯрии оилаҳои ҷавон низ камтар ба чашму ба назар мерасад. ба ғайр аз ин як масъалаи дигаре, ки мо мавриди тадқиқ нишон дода будем ва фаҳмидем, ки ҳатто ҳамин телефонҳои мобилӣ низ дар пош хӯрдани оилаҳо нақши худро мебозанд. яъне бисёр вақт ҷавонон саросима мешаванд. дар ҳол баъзе кирдорҳо, баъзе амалҳои ночизе ҳастанд. ҳатто кам тарак сухан гуфтанда, сахттар гап заданда, рост ба волидайн, ба падару модари худ занг мезананд ва шикоят кардан мегиранд, ки муомилаи муносибати калонсолонро коста мегардонад ва дар натиҷа зиндагии ҷавонон ором не, балки ҷангу ҷанҷол оғоз меёбад ва оқибат ба ҷудоӣ оварда мерасонад, ки ҳар як ҷангу ҷанҷол, ҳар як оқибати ин корҳо пушаймонии сахт дорад ва ҳаминро аввал ба назар эътибор намегиранд. ҳоло он ки ҳамаи чиз ҳамин майдашуда сар мешавад. агар телефонҳои мобилӣ ё ки ҳангоми хашму ғазаб, агар ҳамон одам як бор агар нафасро барорад ё ки фикр кунад, берун барояд, аз ҳамон назди моҷаро, ҷанҷол берун барояд, як нафаси дарунро берун барорад, як бор фикр кунад, агар ҳамин ҳолатҳо рух намедиҳад. ба ақидаи психолог Божович, яъне ки аз синфи 10-11 сар карда, ай 9 ҳатто сар карда, онҳоро бояд ба ҳаёти оилаву оиладорӣ, рӯзгордорӣ омода кунанд. Божович равоншинос қайд карда буд, ки ҳамин худи хонандагони синни калони мактабӣ ё ки давраи аввалии ҷавонӣ мегӯем, синфони 9, 10, 11
дар остонаи ҳаёти оилавӣ қарор доранд. онҳо на фақат ба онҳо либос, на фақат масалан хондан, навиштан ва гаштан, балки бояд ки онҳоро тарзи рӯзгордорӣ аз синфи 8, 9, 10 оғоз карда омода созем. яъне онҳо пухтанро ёд гирад, шустан, духтан ва дигар ҳунарҳоро омӯзанд, ки бевосита дар рӯзгордорӣ, дар ҳаррӯза кори оиладорӣ дар кор аст. ва падарон бошад вазифадоранд, ки фарзандони худ, яъне писарони худро дар оилаи ҷавонмардӣ, дар футуват, дар садоқат, чунки дар оила падар роли сутун, яъне ки устуворӣ, дилпурӣ, яъне ки гӯё ки соҳиби хона аст вай, бояд ки оилаи худро на фақат нигоҳ кунад, балки ҳам дар вазъияти беморӣ ва ҳам дар вазъияти тангдастӣ бояд ки дар бари ҳамон бошад. барои ҳамин таҷрибаи пешқадамро бояд ба инобат гирад. ҳар як падару модар кӯшиш ба харҷ диҳад, ки фарзанди ӯ хушбахт бошад. аз ин лиҳоз дар хушбахтию бадбахтии фарзандон агар худи онҳо гунаҳгор ҳам бошанд, то як андоза падару модар низ гунаҳгор аст, агар ки тарбияи дуруст накарда бошад.